гулгашт дар яке аз шаҳрҳои ҳолланд. ҳаво 17 дараҷа гарм. Your destination is on the left. Пуштагӣ бод ҳаво тоза. вақте гузар мекунӣ, бӯи алаф, бӯи дарахтҳо, бӯи гулҳо ба димоғ меояд. чанг хокне яъне тоза. дарахтони азимҷуса, дарахтро ҳатто бо мехи оҳано дошта ки қоматаш хам назанад. шаршараи сунъӣ. шаҳраки зебо. як боғи кӯчак дорад, лекин дар омадан баробар ҳаловат мебарӣ ба тозагию ба ин насим будин бениҳоят бӯи форан. از نزدیک کل گذار میکنیم. سنئی لکی زیبا مرغابی ها. اینجا حساب می‌کنه که همیشه طبیعتش سبز است، نمگری بسیار دارد. گابین کردنش کم مشکلی رو ایجاد نمیکنه.